Ассалому алайкум ба кулли ҳамватанони ғариб, хушомадед ба канали Мотор ТЖ. хотиррасон мекунем ки канал сохта шуда барои мошинҳои арзон мо бошад дар навори имрӯза якчанд мошинҳои боркаш ва мошинҳои советскиро барои шумо пешкаш мекунем. бародарони азиз, дар навори имрӯза мошинҳое ки шумо дархост кардадем дар комментария мо барои шумо пешкаш мекунем. ман бовар дорам ки ба ҳар яки шумо маъқул мешавад. хуб дӯстон, дастгирӣ кардан моро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед, шахсоне ки бори аввал ҳастанд подписатсия кунед, зангулачаи канала пахш кунед ки якумин шуда видеонавори моро тамошо кунед. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. беҳтарин мошинаи бародаро чӣ хел мошина дар корай дар комментария бинависед, мо ҳатман мемонем дар навори оянда. хуб дӯстони гиромӣ, мо навори имрӯзаро шурӯъ мекунем. бо диққат то охириша тамошо кунед ва шахсоне ки меҳмонай ҳатман обуна шавед. видеоро падлица кунед. якум мошини фурӯшии ваз 2107 соли барои 6999 абиё моторш 06 сӯзишвориш бензини газай, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ҳисор. нархш боша 11000 сомонай ба курси имза гардонем 73000 рубл. соҳиби мошин мега ҳуҷҷатош то моҳи сентябрай, тонировкаш то моҳи январи соли 2021, самбуфер 4 баллон нав, дарунаш замонавӣ кардагиай, чиста молодёжный, калсават кардан дар кораи тамом. номерош дар рӯи экрани телефонай занг бизанед, маълумоти бештара аз ходи соҳиби мошин дастрас намоед. бародарон, мошини албатии Daewoo Lacetti соли барои 16005 абиё моторш 1.6 сӯзишвориш бензини газай, коробка передачаш автоматай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 31000 сомонай ба курси имза гардонем 26000 рубл. соҳрош нофурӯхта мешавад, ҳуҷҷатош 1 сола дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. алишам мешавад ба ваз 2107 ё Priora Mercedes 190 хати. номерош дар рӯи экрани телефонай занг бизанед, вариантатонро пешкаш кунед. скутер соли барои 2013 абиё моторш 100 кубай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар кони бодом. нархш бошад 2000 сомонай ба курси имза гардонем 13000 рубл. соҳиби скутер мега скутер ҳама ҷош 100%, поворотник, фар, тормоз статёрки заводид мешава, сигналаш кор мекуна, ягон камбудӣ надора, акклиматорш навай. номерош дар рӯи экрани телефонай занг бизанед, маълумоти бештара аз ходи соҳиби скутер дастрас намоед. бародарон, мошини албатии ваз 2110 соли барои 16005 абиё моторш 1.5 сӯзишвориш бензини газай, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 12000 сомонай ба курси имза гардонем 79000 рубл. мошина ҳамаҷош 100%, савдо мешава, акклиматорш пачкай, 1 сола ҳуҷҷат дора, ягон ҷои мошин задагӣ пусидагӣ надора. номерош дар рӯи экрани телефонай занг бизанед, вариантатонро пешкаш кунед. бародарон, мошини албатии грузовой газ 53 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Исфара. нархш бошад 28000 сомонай ба курси имза гардонем 186000 рубл. соҳиби мошин мега краскаш заводскои айхча, ягон бор краска задагӣ нестам, баллонош навай, акклиматорш дар ҳолати миёна қарор дорад. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. бародарон, мошини албатии Opel Astra F дар кузуфи универсал соли барои 6996 абиё моторш 1.6 сӯзишвориш бензини газай, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 28000 сомонай ба курси имза гардонем 186000 рубл. моторш 1.6 простой, мошин бекамбудияй, баллонош навай, сасяниш беҳтаринай, пусидагӣ надора, моторош дуд намекуна. номерош дар рӯи экрани телефонай занг бизанед, маълумоти бештара аз ходи соҳиби мошин дастрас намоед. бародарон, мошини албатии Opel Vectra I соли барои 6993 абиё моторш 1.6 сӯзишвориш бензини газай, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш боша 18000 сомонай ба курси имза гардонем 119000 рубл.
соҳибмошин мегӯяд мошина нав краска кардагӣ, мотораш навай, газаш кор мекунад, пусидагӣ надорад, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Беҳуда занг назанед, фақат харидори аниқ занг бизанад. номерош дар рӯи экрани телефон аст, занг бизанед, вариантатонро пешкаш кунед. бародарон, мошини ноҳабатии Opel Astra F дар кузуфи седан, соли бароиши 1995, объем мотораш 1.6, сӯйшориш бензини газе, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақш боша 18000 сомона, ба курси имза гардонем 119000 рубл. соҳиби мошин мега мотораш навай, акклиматорашам навай, сиденияш Opel Astra J, харидори конкрет набоша, бо арзон ҳам мешавад. хуб дӯстон, дастгирӣ кардаи моро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешравии мо аст. дар видео лайк монед, шахсоне ки бори аввал ҳастанд подписатсия кунед, зангулачаи канала пахш кунед ки якумин шида видеонавори моро тамошо кунед. номерош дар рӯи экрани телефон аст, занг бизанед, маълумоти бештара аз хизи соҳиби мошин дастрас намоед. бародарон, мошини ноҳабатии Mercedes H-Kay, соли бароишиш 1998, объем мотораш 2, сӯйшориш бензини газе, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш боша 52000 сомона, ба курси имза гардонем 346000 рубл. кондитсионераш кор мекунад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, ягон харидор соз боша, бо арзон ҳам мешавад. срочно фурӯхта мешавад. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. бародарон, мошини ноҳабатии Opel Vectra H-Kay, соли бароишиш 1996, объем мотораш 1.6, сӯйшориш бензини газе, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш боша 28000 сомона, ба курси имза гардонем 186000 рубл. соҳиби мошин мега мотораш 1.6 простояй, мотор масъала умуман намехӯрад, хадавоиш навай, 100%, ягон дард надорад, задагӣ пусидагӣ надорад, ҳуҷҷатош то моҳи декабрай, 4 баллон нав, чихолош навай, акклиматорш навай, такси умуман задагӣ нестай. номерош дар рӯи экрани телефон аст, занг бизанед, маълумоти бештара аз хизи соҳиби мошин дастрас намоед. бародарон, мошини ноҳабатии Opel Astra F дар кузуфи хетчбек, соли бароишиш 1995, объем мотораш 1.6, сӯйшориш танҳо бензине, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар кони бодом. нархш боша 26000 сомона, ба курси имза гардонем 173000 рубл. документош то охири солай, мотораш 100%, мошин як даст айвагон гирифтагиай, сӯйшориш танҳо бензинай, состояниш хубай, арзон ҳам мешавад. номерош дар рӯи экрани телефон аст, занг бизанед, вариантатонро пешкаш кунед. бародарон, мошини ноҳабатии Nexi Daewoo, соли бароишиш 1996, объем мотораш 1.6, сӯйшориш бензини газе, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақш боша 16000 сомона, ба курси имза гардонем 106000 рубл. соҳиби мошин мега мошин 1 сола ҳуҷҷат дорад, акклиматорш навай, магнитофон нав, задагӣ пусидагӣ ягон ҷои мошин надорад, баллонош дар ҳолати миёна қарор дорад. номерош дар рӯи экрани телефон аст, занг бизанед, маълумоти бештара аз хизи соҳиби мошин дастрас намоед.